салом дӯстон, айни замон дар назди бозорчаи Зарафшон қарор дорем, ноҳияи Сино. Аз ин тараф Испечак, масҷиди Мехкалон ва 112 микрорайон, дар инҷо худи бозорчаи Зарафшон ва аз ин тараф бошад поликлиникаи 14 ва шоҳроҳи Душанбеи Исор. Хонаи фурӯши Имрӯззамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. Аз раҳи Калон то хона тақрибан 900 метр. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз. ҳам марраҳо чӣ хеле ки мебинед асфальт мебошад ва ҳаме гардиш медороему. Якум гардиш аз тарафи дасти чап. раҳи Калон аст дӯстони азиз. аз ин тараф мо омадем ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ ворид мешавем. марҳамат дӯстони азиз, худи ҳавлии фурӯшӣ 1.5 сотиқ замин мебошад. 3 дар хона дорад дӯстони азиз. дар инҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, аз ин дар медароем ҳамом асту сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. Боз дар қафои ҳавлӣ ҷои холӣ ҳаст дӯстони азиз. то ман ҳамин сеткаҳоя замини ҳавлӣ мебошад. ҳоло ҳамашро ба пуррагӣ ба шумо нишон медиҳем. мансардам дорад, як тақхонаам дорад. айни замон тақхонаро ҳамчун ҳавзи об истифода мебаранд дӯстони азиз. дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе дохил аст. барқ ва оби шаҳрӣ мебошад. ҳамаи ҳуҷҷатҳояш ҳаст, ҳамаш қоидави дӯстони азиз. навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат дӯстони азиз, шурӯъ мекунем аз якум ҳуҷраи истиқоматӣ. якум ҳуҷраи истиқоматӣ 2 татреза дорад дӯстони азиз. хона дар кӯчаи Армуғон, ноҳияи Сино ҷойгир аст. аз раҳи Калон то хоная ҳамагӣ 900 метр мебошад. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. аз беғарзи чизу чораи ман ҳамин ҳуҷра дӯстони азиз. ҳамаи ҳамин чизҳоя аз беғарзи қолину пардо мебаранд дӯстони гиромӣ. дигар бошад, дигар чизу чораи ин хона ҳамаш меистад. ин ҳамон ва ин бошад сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. қафои бино дӯстони азиз. дӯстони азиз, сарҳади ҳавлиро ҳозир мефаҳмонем. аз ҳамин оҳан сар карда то ман ҳамин сеткая, аз ин девор сар карда то сеткая, ман ҳамин ҳамаш сарҳади ҳавлӣ мебошад дӯстони азиз. 1.5 сотиқ замин аст ин ҳоҷатхона. нархи ҳавлӣ бошад 450 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. хотиррасон мекунем ки канали Дом Тиҷей дар нархи хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.